ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Подписчикони азиз, имрӯз мо баҳри шумо якта карпачак фасонака навор мекунем. хушрӯ бо диққат тамошо кунед, лайкотонро бизанед, дастгиритонро фаромӯш накунед, фикри ақидотонро дар комментария бинависед. Подписчикони азиз, мол беҳад молаки базеби хуба, иншоалло ки касе бихара раҳми мола харидорӣ кунад, раҳматам мегӯяд. барои мол кардан, барои боқидан, киштан, фурӯхтан барои гӯшташ не бародарон азиз, барое ки аввалаш парвардигор бетариб бе ягон ваҳму воҳима моли зоддораки фасонака барои мол кардан. Светчан свети хубай, синаву пари хубам дора, баъд беҳад моли ёшаки масъалаи шохакош ҳамине, беҳад шохакои майда дора. ҳоли нав шохакош бурмадан, шояд ки солам нашида боша. Подписчикони азиз, дасти пои ғафси хуб дора, иншоалло ки гардани фасон дора, хичам бақашакла қафои чоркунҷак хушрӯ дора. бародарони азиз, нофшам бибинед, беҳад нофаки кашоли хушрӯам дора. ҳамин моли зоддор аввалаш ноф дора. ин нофдор ҳамаи мол дар ноф намешавад бародар, нофи беруна фақат молои зоддор мешавад, тамом. касе ки моли хуб дора, моли зоддор дора, ҳамон худаш медона бародар, бе гуфтаи мо. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. бародарони азиз, касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибан метавонанд ки биёяд дар хонаи пешӣ бибинанд, баъдан харидорӣ кунанд. нақшам нархи дастрас. Подписчикони азиз, ягон камбудӣ дар мол дидан намешавад. Подписчикони азиз, иншоалло ки беҳад сифати хубам дора молак, моли базебака. ин фақат барои касоне ки навхонаанд, махсус шароити гока харида надоранд, метавонанд ки арзонтар харидорӣ кунанд, мол кунанд барои ояндаи худшон ай зотои хуб. иншоалло ки ин пародои хубанд. мол пародои қимсангира. бародарони ноҳияи қимсангир ноҳияе аст ки бародарон дар ҳамаи одамое ки биқа мебоқанд, мол мекунанд, худшон медонанд ки чӣ хели сортҳо дар ноҳияи қимсангир мешавад. молои шведӣ, карпатои фасон аслаш қимсангире. бародарони азиз, бе ягон таъриф худам дута гов дорам, ҳар ди говам зотои қимсангир, пародои қимсангиранд. солои сол якта шир хӯрдем, зод гирифтем. иншоалло ки ояндарам ҳам хеле давом дора ки зотои қимсангир зотои хуб мешаванд. аввалаш худо молои хуб дора ноҳияи қимсангир. баъд бародарон аз ногуфтанам ки ҳамин ноҳияи қимсангир бениҳоят ноҳияе ки аввалаш худо бе таъриф ноҳияи пирбараката ки баракат дига бораи ҳамаи тарбиз, харбиза, гов, молаш, ҳамаи маҳсулоте ки дар ноҳияи қимсангир мешавад, дигар ноҳияҳо фарқкунандаанд. бародарон аз гапа дароз намекунем, мегзарем ба масъалаи нархи навои мол. маълумотошро гуфтем, гузаштем. нархи мол нархи дастрасай. бародарон азиз, нархи мол дастрасай 12500 сомонӣ муомила дорад, дастафка дорад ба тамоми шаҳри ноҳияи вилояти Хатлон. метавонед ки биёед дар хонаи пешӣ бибинед, метавонед ки ба телефон занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, фикри ақидотонро бинависед, суханотонро некша бигӯед, лайкотонро бизанед, канали Бухтар Ситиро дастгирӣ кунед. иншоалло ки ҳам хеле молакҳои хуб пешкаши шумо бо бисёртар бошад, дастрас мекунем, харидорӣ кунем, мол кунед. бародарони азиз, молои хуба ай даст нате успед кунед, харидорӣ кунед. худованд ҳамаи бародарони ғарибу мусофири моро баракати ҳаёту зиндагӣ, ризқу рӯзишонро зиёда гардона, омадани дидори падару модар, зану фарзандошонро насиб гардона. бародарони азиз, ман фақат дуо мекунам дар ҳаққи бародаро ки бародаро аксарияти подписчикони канали Бухтар Сити, подписчикони анами канали мо, иншоалло ки барои ҳамон хотир дар ҳаққи ӯ дуогӯем, дастгирӣ мекунанд. мо ҳамаи шумо миннатдорем, ба сабаби дастгирии шумо пешрави кори мо. иншоалло ки мо ҳамаи шумо миннатдорем. худованд ай шумо розӣ бошад, баракати ризқтонро зиёда бигардонад, мушкили кортон осон гардонад. то наворҳои оянда, худо ҳофиз. мошоалло беҳтарина беҳтарино шуд. худо ҳаматона нигаҳбон бошад. бародарон азиз, лайкотонро бизанед.